Салом дӯстони азиз, мо мехоҳем имрӯз бо шумо ана ҳамин хел сосиска дар зуволаро тайёр кунем. Барои тайёр кардани ин ба мо лозим аст орд, равған, оби ширгарм, намак, дурӯж, сосиска ва сир. Дар аввал мо оби ширгарм, равған ва дурӯжу намакро якҷоя карда нағзакак мековему хамир тайёр мекунем. Хамир бояд мулоим бошад. Вақте ки хамир тайёр шуд, онро гирифта бо салфан пӯшонда бо як матоъ ана ҳамин хел нағзакак мепӯшонем ва дар ҷойи гарм нигоҳ медорем. 1 соат гузашт, ана ҳамин хел хамири мо расид. Гирифта онро ба зуволаҳои майда тақсим мекунем. Ҳамаашро бо як андоза тақсим мекунем ва сирро гирифта ана ҳамин хел мебурем. Пас он ана ҳамин хел ба шакли дарозрӯя боз тақсим мекунем. Сосискаҳоро низ ду тақсим мекунем ана ҳамин хел. Дар инҷо зуволаҳо каме дам гирифт, онро гирифта ана ҳамин хел тунук мекунем. Ва бо ҳамин тарз мепечонем. Сосиска баъдон як сир ана ҳамин хел мепечонем. Мо ана ҳамин хел гул андохтем. Баъдан барояшон як дона тухм истифода бурдем. Тухм мепошем, мешакем, баъдан кунҷут мепошем. Дӯстони азиз, ҳатман тайёр кунед. Ана ҳамин хел дар духовка гузоштем, ба муддати 20-25 дақиқа пухт. Хело бомазза. Ҳатман тайёр кунед, подписатсия кунед, лайкро фаромӯш накунед. Хайр дӯстони азиз, то видеои оянда.